салом ва кулли мухлисони канали Самбой ТВ Екатеринбург. имрӯз мо дар хонаи зане мебошем ки дар даруни боғи ҳайвонотҳои шаҳри Душанбе тӯли 7 сол зиндагӣ кардааст ва имрӯз кӯмак мехоҳад. ҳамин тарафги хонаш аймайна аймиҷа замин фақат сотиқ замин ҳамин тараф аймай. Салом алейкум. Нем як хона хонаи шумо. Ана ҳамин хонаш аймай. Ина дига исмиш аймай я ин чиз дига надорам. Хеле рости вагон қати ҳам хеле рости девор қати ҳамин хеле ина рост ба рости вагон ҳам хеле 24 метр дрози шу ина хеле ҳамин сотиқ чанд хам 5 метр паҳмиш. И дар ҳамсоягӣ ки зиндагӣ мекунад? И дар ҳамсоягӣ ҳам чи кашта бори ҳамин хонадор нигоҳ мекунад ҷа. Ма бисёр вақт нестам кӯдаком нестам хидмат нестам. Гузара. Ин хеле гуфт ки хоҳи отдельно алоҳида зиндагӣ кунӣ барои ин қадар шудаи ҷа кӯдакҳо футбол мекунанд бисёри вақт меоянд. Дур равай пешам. Рав. Дур рав. Рав. Рав пес. Рав ки мезанам. Гурест. бисёри вақт хавотир мешавам ин ҷа Марминҷон буд ҳамара гир задан алов карданд иҷара ҳамаш кушода шуд. У ҷаим хавотир мешавам ки як кас як гугирчӯ бизанам хеле баъд ин каса илтимос карда оварда шинондем гуфтем хай нигоҳ мекунем мо навданда анами якта хона фақат дига ягон чиз не қадар меҳнат кардам ҳоҷатхона кам кардам нашид кори содкори худ дӯстокорӣ кардӣ? чиз дигаи ҳоҷатхона иш якта хонаш дарш бо иҷа шарикия дараш шарики аҳу тарафай гуфтанд ки ҳамиҷа шодару зиндагӣ кунад рост ба рости девор ҳамин хела дига хай ман чикор кардам нафтам як хай гудако хати оби хурдан надорам инаи даволам биё даи об места чиркин мешава ифлос мешава рост дига айдару хай ҳама вақт кӯдако касал будам ай рӯзи ма дар интернат мондам шароити ҷуда як борам гудак касал шидагӣ неста на ҷавонгирҷон на роилаҷон ҳардушам агар роилара камтар саломатчӣ дар дасти худам будам баъд чанд фарзанд дорем? ду фарзанд дорам. ду фарзанд дорем. Калоним 7 сола имсол иншолло ба мактаб рӯй мекунад то мактаби рақами 1 мактаби интернати то мактаби рақами 1 ҳамуҷа чун бо интернат рӯй мекунад. шумо шахсан имрӯз мо ба пеши шумо омадем хабар гирифтем дар ҷои кор шуморо дидем ва ба ин ҷое ки виси зиндагӣ мекунем ба инҷо омадем. шумо аз ҳукумати шаҳр чӣ мехоҳед? бисёр мехостам бисёр миннатдорам аз ҷаноби олӣ пешвои миллат асосгузори солимваъдат ки дастгирӣ кардан ин қадар шарту шароитҳо муайё кардан ки фарзандони ман бепадар буданд. ҳама вақт ман зиқ мешудам вақте дар телевизор нишон додан аз суғд аз шаҳри лелинобод ба мактаби интернат рафтан ин хел ғамхориё кардан. ман аз ҳамон рӯз ба воситаи телевизор тамошо кардам ҳеҷ вақт ҳис намекунам аз ҳамон рӯз ки дута кӯдаки ман сағира ҳастанд мисол ятим ҳастанд бепадар ҳастанд ҳеҷ аз гӯшаи хаёлам қариб ки баромада рафт ин қадар меҳрубониёи ба онҳо карданд ки ман падари шумо давлат ҳукумат падари шумо бисёр розиам бисёр миннатдорам ки ин қадар дастгирӣ кардан. мисол ҳарди кӯдаконамро ман ба мактаби интернат додам ки бисёр ноболиғанд ду хурдака ки ноболиғ дорам ки муддати 10 сол ман фарзанд надоштам. ҷаҳонгири ман бачам 7 сола духтарам 4 сола мебошад ки ҳардушонам ба мактаби интернат додам. ҳама хел ғамхорӣ ҳама хел нигоҳубини нағз дорам ки ман мерам аим хирсандӣ чӣ кор кардам ман дига намедонам ки ҳама хел тозаю озодаю шикамашон сер вақте меоянд ман мебинам ай хирсандира чӣ кор кардан ман намедонам. гап мезанам бисёри вақт хона мерен барам бача мега не ман намерам. барои чӣ фарзандаи шумо намехоҳанд ки ба ин хона биянд? барои шароит надора ҳама вақт дидам намерава ба мактаби интернат. ман гуфтам бачам албатта хондан дар кор ки дар оянда азоб накашед. чӣ қадар шеро медонад чӣ қадар гудаки доно ман хустам ки гудак бесавод намонад нодон намонад. аз набудани шароит ки ҳамагӣ як ҳуҷраи хоб дорам халос на ошхона дорам на ҳамом дорам на ҳоҷатхона дорам на оби нӯшиданӣ дорам ки дари
آورده یه ماشین داری بوشکا میریزیم چند پول است؟ زنگ میزند یا بوشکا آب چند پول است؟ 100 سومون خریده میارم میریزم بسیار میموند بسیار افروز میشود بوی هم میکند زنگ هم میزند خیلی نایلاج بوده میخوردیم همه بسیار وقت هر بیگونی وقتی اومدنم در یه 5 لیتر 3 لیتر میوردم مونده میشنمی خدر رای در روز خیلی جای کار البته خیلی هم دشوار است که مثلا با حیوان این کار کردن سر کار گرفتن این کاری آسان کاری شوخی هزل نیست از همین سبب نرسیدن شرایط نرسیدن زیست و زندگانی هم بسیار که وزمین بود مرده گوده کارم ماندم البته روزهای شنبه یک شنبه رفته خبر میگیرم گرفته میارم در 2 هفته یک مرتبه بینم بیارم شون که با 2 روز قطعی خودم بستم آموخته میشن و چجان با 1 روز دیگه هم بستم همیجا در قطع شما میگم نه بچه هم رفته خون با رفته میارم هم خیلی اما خیلی نه شما کمک میخواهید کمک به خاطر برای تعمیر کردن خونه میخواهید یا که برای شما خود در شهر خونه لازم است اگر مثلا شرط شرایطی وزمین من رو نگاه کرده یکان جای شرایدار مهیا میکردم بسیار خرسند میشیدم بسیار میندار میشیدم که کودکانم فرزندانم رو خودم مثل باز کمی هم باشد با دستگیری کمک با مهربانی که من مادر هستم هم پدر هستم برای من مادری تنها بسیار دشوار هستیم دستگیری میکردم بسیار نغز میشد بسیار خرسند میشدم سلامت باشید با کل مخلصانی که شما رو میشنوند و تماشا میکنن و میخواهند که به شما کمک کنند نه تنها رئیس جمهور یا رئیس شهر دوشنبه بلکه دیگر نفرانی که شما را با سایت اینترنتی میبینند شما چه خیل آنها میتوانند که به شما کمک رسانند کسی میخواهد 100 روبل روسی کسی میخواهد 100 روبل امریکایی کسی میخواهد به شما سامانی فرستاند چطور میتواند که به شما پول فرستاند رقم های تلفن من البته در آنجا نوشته که 907 99 39 46 987 59 37 00 باز نام فامیلیای من هست البته سریای پاسپورت هم هست همش رو نوشته خیلی اعلان میکرده بسیار کار نظم میشد برای 2 خورترکی من البته ما کوشش میکنیم که برای 2 خورترکی شما کمی هم باشد از طرف مخلصون از طرف نفرانی که خیرخواه هستند و شما کمک رسانند در این کلاس شما خود شما هستید و محدودیت کنید همین نخونید درست است نام و فامیل شما و رقم پاسپورت شما و نمره تلفنتان که دیگرها با شما توانند که پول فرستانند البته 17 می سال 1981 امامова زهро худойдодовна серияи паспорт A01 20 67 02 рақамҳои телефон 907 99 39 46 987 59 37 00 فهمو شما یعنی در حقیقت همین نام و فامیلیا و نمره تلفن شما است البته نمره تلفن شما باشد نام و فامیلیتون باشد کوشش میکنیم با کل مخلصان که وقتی که شما میخواهید که پول فرستانید به پای زورو تا که 2 فرزند خود را با پا مونده در جمعیت خدمتگار وطن شوند در همینجا نام و فامیلیش امامов زهرا خدойдодовна سریای پاسپورت نمره تلفنشون هم نمره تلفن شما با تمام مخلصان سلام خود را رسانید و خودتان التماس کنید که به شما یادم کنم من البته نه تنها در تاجیکستان از تمامی شهرهای دوردست که از افغانستان از ایران از پاکستان از تمامی شهرهای دوردست اومده وقتی من رو میبینن در جای کار که چخیل مهربانی من با سگم میتیم چخیل مهربانی با شیر و پلنگ و با خرس و با گرگ که حیوان بیزبان هستن اونها خرسندی من رو دیده خرسندی حیوان من رو دید چقدر هم خیلی خرسند میشم که با
ягон одамро тартумон оварда бо ман ҳамсӯҳбат мешаванд. Албатта ман боварӣ дорам, 100% боварӣ дорам онҳо аз зиндагии ман, аз шарту шароити хонаи ман, албатта ин зиндагии шахсии ман аст. онҳо албатта бехабаранд. агар амихел саховатманд, амихел дили калон доштагишон боша, мухлисои мара ёрдам мекарданд, як хонаи шароитдор муҳайё мекардем. бисёр барои ду хуртараки ман ки калониам 7 сола мебошад, майдакиам 4 сола, ин бисёр кори нағз мешуд. хеле хурсанд ҳастем ки ирӯз бо шумо вохӯрдем ва хоҳиш мекунем аз номи Апаи Зӯроҳ ба кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург ва дигар блогеро ки ин видеоро ба навор гирифта, мо ба навор гирифтем ва шумо кӯшиш кунем ки пешкаши дигарро кунем. Саломат бош Апаи Зӯроҳ. хеле ки мо ба чашми худ дидем ки шумо дар чӣ шароит зиндагӣ доред, истиқомат доред. барои ҳамин мо кӯшиш мекунем ки ин видеоро пешкаши ҷаноби олӣ кунем ва пешкаши худи мухлисони шумо ва мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург ва мухлиси дигар каналҳои ки мардуми тоҷик, мардуми хайрхоҳ ҳастанд, пешкаши онҳо кунем то ки каме бошад ёрдам ба шумо расад. иншолло ба умедем ки то рӯзи зодрӯзам кай зодрӯз дорем шумо? хеле иншолло мешавад яке фарду фарзанди манам албатта бисёр хурсанд мешаванд. 17 май рӯзи зодрӯзи ман аст, 21 май аз ҷаҳонгир аст, 1 май аз шеҳронам буд ки албатта модари ҳамон ду кӯдаки хуртараки дар дарани қафас буданд. 1 май албатта рӯзи зодрӯзи модари онҳо аст. 23 июн рӯзи зодрӯзи ҳамон ду хуртараки ман аст ки ҳамаи ҳаминро ҳеҷ вақт аз хотирам бароварда наметавонам. албатта ҳазорон бор савол медиҳанд ки рӯзи зодрӯзи шеҳро медонӣ. албатта вақти нағз бинӣ. ва мехостам аз шумо охирон саволи ман ин аст ки чӣ қадар одамҳо омад шуморо ба навор мегиранд ба хотири кӯмак ва то ҳозира чӣ қадар кӯмак бар шумо расидааст аз нафароне ки ба навор мегиранд ва пушти парда мемонанд? ин ягон бор ман рӯйрост рӯйшод накардагӣ будам. ҳама вақти зиндагии ман махфӣ, зиндагии шахсии ман буд, махфӣ мемонд. ман фикр мекардам бо худам ба иззати нафси ягон кас нарасам, фақат бо мисол ҳамин мавоши ночизи худам ҳам бошад ҳеҷ вақт сарамро хам накунам. ин нангу номус виҷдонам бисёр азоб медод. вақти муддати 10 сол ки бефарзанд будам, парвое надоштам, на хона дар кор буд, на ягон чи, фақат ҳайвонҳом буд, бас буд барои ман, басанда буд. аз ҳамин сабаб ҳеҷ бор ягон бор нашудааст ки ман ягон бор гуфта бошам амихел ки шароити зиндагии ман амихел вазбин аст, амихел ягон бор ман рӯйрост накарда будам. аз сабаби фарзанд? аз сабаби ду фарзанди ноболиғам. вақти мардакам шавҳарам аз дунё гузашт, ин барои ман бисёр мушкил шуд ки ҷаҳонгир ҳамагӣ 7 сол дорад, роҳила 4 сола аст. ин бисёр мушкил шуд барои ман, бисёр душвор буд ки маҷбур шудам ки инро чанд кас апаҳоям, хоҳаро амхел бисёр советҳои нағз доданд ки як бор амихел ягон кас бошад ба навор гирад. иншолло намедонам, албатта донанд. ана созури ман барои 50 сомон мерасад. 50 сомон мисол даму картами ягон чишмо мекушоед, дар ҳамон сурат ҳисоби шумо мегзаронам. мисол қуввату қудрати як кас дигараш барои 200 сомон мерасад, қудрат ҳамон як касаш барои 5 сомон мерасад. ин аз виҷдони онҳо вобаста. агар хоҳанд аз зиндагиашон зиёдтар бошад ё нияти ҳам хел хайр ва кӯмак кардан бошад, иншолло бисёрам дар шуморо дастгирӣ мекунам. ба ҳамин умед хаш аввалин бори барои ба боғи ҳайвонот ба кор омадани ман ин албатта падари бузургвори шумо буд ки албатта ман соҳиби фарзанд шудам, соҳиби мисол 1.5 сотиқ заминам бошад, ҳичи ҳам надошта бошад, ман соҳиби ҷои кор шудам, соҳиби фарзанд шудам, соҳиби хона шудам, соҳиби писар, соҳиби духтар. иншолло ки шумо худатон омада маро дар мошин савор кардед, ман ягон ҷои шаҳрро наметонистам,
ҳаштуми март буд омада маро ба дани дари боғи ҳайвонот овардину манам сарбуза дар омадам шумо гашта рафтед бисёр шуморо хоҳиш кардам ки омада боз маро баред шумо худатон биед апай зуро кори ман бисёр гуфта рафтед боз албатта боз пагоҳ бо маро ҳамхел роҳбаладӣ карда овардед иншолло худованд бузург аст дунё ҳаҷр шамедан иншолло. Ташаккури зиёд. бисёр миннатдорам бисёр хурсандам ки аз шодромони падари шумо ман ба ин қуллаҳои баланди зиндагӣ расидам аз бас ки ман хонавайрон ҳам бошам барои фарзандонам ҳам модари танҳоам бошам ҳам модар ҳам падар ҳастам бисёри вақт боз ғамгин намешавам ки ман фарзанд дорам 10 сол набуд ман фарзанддор шудам. Ташаккури зиёд апай Зуро. Кулли мухлисони канали мо ба шумо гуфтаниам ки апай Зуро бо ду фарзандаш дар инҷо зиндагӣ мекунад ва 7 сол буд ки дар боғи ҳайвоноти шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунад. Аз 2007 шумо 2007 сол ба боғи ҳайвонот рафтед. Ана 7 сол шумо дар онҷо бо ҳамроҳи фарзандон зиндагӣ кардед. Баъд аз 7 сол аллакай инҷо омадем ва хоҳиш кардам ки кӯмаки пулӣ бошад ё чизӣ бошад ба ҳамаи мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург ва ба ҳама мардуми тоҷик, мардуми муъмини мусулмон. Прошу вас, помогите. Зухра апа хочет, чтобы свои дети выросли как другие дети. Они тоже мечтают о хороший дом, машина, их хорошо одевать, красиво одевать. Все это каждый матерь хочет, чтобы еёшние дети, конечно, вырос хорошим человеком. Поэтому она вот написала свое имя, фамилия, отчество и номер телефона. Вы можете просто отправить деньги по это имя, фамилия, отчество и один смс-ка с кодом, который вам дадут за перевод. Отправляйте смс-ка, если вы хотите, чтобы у вас была хайр. Чхали гуфтем бародарони азиз, касе ки хайр кардани бошад, ному фамилия апай Зуро ҳаст. Албатта кӯмак касе ки хайр кардани аст, марҳамат ба ному фамилияш пулро икнед ва дар номи телефонашон нависед код. Агар шумо хоҳед ки хайри шумо хайри ҳақиқӣ ва беҳтарин хайр бошад, албатта смс фиристонед ва нависед код. چی قدر پولی که شما توانستید نویسید که کد 150 سومون، کد 100 سوم، کد 100 روبل روسی. در اونجا چنین که نویسید اپای زورو این کد رو خونده با بانک میرود و این پول رو میگیرد. ان شاء الله خداوند خیر شما را قبول میکنه. салом дӯстон. ассалому алайкум братва. салом усмон дӯстон, гуфтаниям ки дар имрӯза барнома мо гап мезанем дар бораи сарояндаи машҳури тоҷик Даниэл Рустамов худро христиан гуфт.